салом алейкум, хуш омадед ба канали ютуби ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова ва ба шумо фаҳмонданиам ки дар бораи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи аф, яъне ки ман пештар 2 видео кардам дар ҳамин канали ютубам. метавонед ки бемалол он видеоҳоро тамошо кунед ва истифода баред. ва ҳатто дар канали ман дар видеои дуюмам ман пешниҳод кардам ки ҳамин қонуни афро аз куҷо дастрас мекунед, чӣ хел дастрас мекунед, ҳамаашро пурра нишон дода фаҳмондам ва ғайри ин такрор намекунам. ба шумо фақат ба саволҳои ҳозир ки ба ман дода шуданд ки моддаҳои яъне ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин оё дар ин аф чӣ мешаванд. ба шумо гуфтаниам ки қонуни ҳамин аф 22 модда дорад. дар видеои пештарам гуфтам, такрор намекунам, метавонед бинед. ва ҳамин моддаи 8 ҳамин қонуни аф дарозтарин модда, яъне статьяи ҳамин қонуни аф мебошад. аз ҳама калонтарин ва дарозтарин ҳамин моддаи 8 қонуни аф, яъне амнистия мебошад. ва шумо метавонед ки инро ёфта пурра як ба як хонед, чунки агар ман инро ҳоз як ба як ҳамин статьёро, моддаҳоро номбар кунам, мумкин 3-4 соат видео равад. барои ҳамин гуфтаниам ки мухтасар ба шумо мефаҳмонам. нафароне савол додед. ба шумо гуфтаниам ки дар ҳамин моддаи 8 дард шудааст статьёҳо, моддаҳое ки дар қонуни аф, яъне нисбати чунин ҷиноятҳо умуман татбиқ намешавад. ҳамин моддаҳо дар ҳамин моддаи 8 пурра дард шуданд. шумо метавонед бемалол онро хонед. ва яъне ки гуфта шудааст ки муқаррароти моддаи 1, 2, 4, 5 ҳамин қонуни аф нисбати ҳамин ҷиноятҳо татбиқ карда намешавад. дар ин ҷо пурра дард шудааст, нишон дода шудааст, ҳар як статья, ҳар як модда, қисмаш, бандаш пурра нишон дода шудааст ки қонуни аф нисбати ана ҳамин моддаҳо татбиқ карда намешавад. саволҳо шуданд бисёртар дар бораи моддаи 200. ман ба шумо гуфтаниам ки дар бораи моддаи 200 савол додед. дар ҳамин моддаи 8 гуфта шудааст ки қисми 3 ва 4 моддаи 200 нисбаташ аф татбиқ карда намешавад. дар бораи моддаи 104 одамкушӣ савол додед, яъне ки дар ин моддаи 104 қисми 2 ҳам қонуни аф татбиқ карда намешавад. ғайри ин савол додед ки 1 сол 2 моҳашам мондааст ва 1 сол 2 моҳ ҳам бошад вақте қонун татбиқ нашавад, агар касали вазнӣ набошад, касали дил ё сил ё дигар сабабҳо набошад, қонуни аф татбиқ карда намешавад дар моддаи 104 қисми 2, яъне куштор. ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки дар ин моддаи 8 ки чӣ қадар дароз аст, тамоми моддаҳо, яъне ки ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин дар ин дард шудааст. ба шумо гуфтаниам ки метавонед бемалол боз худатон хонед. ва ғайри ин гуфта шудааст дар ин моддаи 8 ки нисбати шахсоне ки ба ҷазои якумра аз озодӣ маҳрум шуданд қонуни аф татбиқ карда намешавад. ва ғайри ин гуфта шудааст ки нисбати шахсоне ки ҷазои қатли онҳо ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ иваз карда шудааст қонуни аф татбиқ карда намешавад. ва нисбати шахсоне ки барои содир кардани ҷинояти қасдона дар маҳалли адои ҷазо маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд қонуни аф татбиқ карда намешавад. ва нисбати шахсоне ки ҷиноятро дар ҳолати ритсидивӣ махсусан хавфнок содир кардан қонуни аф татбиқ карда намешавад. яъне ки ритсидиви хавфнок якчанд бор ҷинояти вазнин содир карда бошад, анамин ритсидиви хавфнок ҳисобида мешавад. ва ғайри ин гуфта шудааст ки нисбати шахсоне ки қаблан, яъне ки дар ёд дошта бошед, моҳи октябри 2019 сол амнистия аф шуда буд. агар дар ҳамон амнистия нисбати ҳамон ҷинояткорое ки ҳамин афи 2019 татбиқ шуда буду баъди 2019 ҷиноят содир карданд, ана ҳамин қонуни афи 2021 татбиқ карда намешавад, чунки онҳо такроран ҷиноят карданд. ва ғайри ин гуфтаниам ки дар моддаи 1 ки ҳамин қонуни аф гуфта шудае ки занон озод мешаванд, маъюбон, ноболиғон, мардони аз 55 сола боло, хориҷиён ва ғайра. ва дар моддаи 8 қонуни аф гуфта шудааст ки агар занҳо ҷинояти вазнин, яъне куштор 104 ё ки масалан гирем моддаи 200 хариду фурӯши маводи нашаовар қисми 3 ва 4, яъне чунин ҷиноят содир карда бошанд ё ҷиноятҳои вазнин, масалан террористӣ, экстремистӣ, ифротгароӣ ва ғайра, ҳамин зан ҳам бошад, яъне ки дар моддаи 8 гуфта шудааст ки қонуни аф татбиқ карда намешавад нисбати он зан. ё ки ноболиғе ки ҳамин ҷиноятҳои вазнинро содир карда бошад, масалан куштор, таҷовуз ба номус, моддаи 109 ва моддаи 372 ана ҳамин қонуни аф дар асоси ана моддаи 8 татбиқ карда намешавад.
و من یعنی که زیاد فهموندم و مدت 247 سوال ها زیاد شد. 247 یعنی قلابی ماشینی که قسمی 3 و 4 اگر که همون ضرر پورا برقرار شده باشد یعنی که قانون تطبیق کرده می شود. اگر برقرار نشده باشد همین 247 قسم 3 و 4 یعنی قانون عفو نسبتش تطبیق کرده نمی شود، یعنی به جوابگری کشیده می شود. و غیر این ماده 319 رو سوال دادید. 319 پورگیری است. قسم 4ش در ماده 8 قانون آمده است که نسبتش قانون عفو تطبیق کرده نمی شود. غیر این گفتنی هم به شما که نفرانی سوال دارید مرحمت می توانید در پایان ویدیو سوال های خود را گذارید و غیر این ویدیو پیشتر را نیز بینید و پورتر میفهمید. بعدا گفتنی هم که سوال ها شد که نفرانی که تا 5 سال از آزادی محروم شدن آزاد کرده می شوند. اگر نفرانی که تا 5 سال از آزادی محروم شده اند یعنی جنایتی سبک کردن، جنایتی نه چندان وزنی، مثلا میانه انا همون تا 5 سال یعنی که از آزادی محروم شدن قانون عفو تطبیق کرده می شود و آنها از جزای منبعده از ادای منبعده آزاد کرده می شوند. غیر این نفرانی که سوال دادن که کاتگوری بیماری ها کدام بیماری ها، من به شما در ویدیو پیشتر نشان دادم. قانون عفو رو یابید و خود همون نام بیماری ها نوشته شده است. می توانید به ملال نوشته و فهمید که همون بیماری شما چی خلاصه دارد از طرف دکتر و نسبتش قانون عفو تطبیق می شود یا نه. برای همین به سوال های تکراری من جواب نخواهم داد و ماده 8 رو به شما فهماندم و شما می توانید که به ملال باز خودتان یافته خوانده استفاده بارید. در امان خداوند باشید. با شما بود حقوق شناس شیرین و همین رو باز یادرس میکنم نفرانی که کامنتاری می نویسید یا من کامنتاری جواب می دهم وقتی کامنتاری ها به شما نروند یا از شما به من نآیند شما این رو دانید که این از یوتیوب وابستگی دارد. برای همین زیاد انسان ها یعنی میگویند که ما سوال دادیم کامنتاری ها شما جواب ندادید و جواب به منم سری وقت نمی رود یا سوال شما هم سری وقت نمی آید. این وابسته از یوتیوب است. در امان خداوند باشید. با شما بود حقوق شناس شیرین.